дар шабу рӯзи ифтитоҳи расмии чархаи нахустини нирӯгоҳи Роғун корбарон дубора ба баъзе сомонаву шабакаҳои иҷтимоӣ имкони ворид шуданро пайдо карданд. Дастрасӣ ба баъзе расонаҳои интернетии мустақил, шабакаҳои иҷтимоӣ, паёмрасонҳо ва барномаҳои интернетии филтршикан дар Тоҷикистон аз 6 ноябр ба ин ҷониб маҳдуд шуда буд. Чунин масъулияти бидуни шаҳр нигаронии бархе аз созмонҳои байналмилалии ҳомии озодии баён аз ҷумла хабарнигорони бидуни марзро ба бор овард. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дошт ва ҳоло бо мо дар студия аст. Салом Абдулло ва хуш омадӣ. Нахуст бигӯ ки созмони гузоришгарони бидуни марз дар робита ба маъракаи сайтбандони охир дар Тоҷикистон чӣ гуфтааст? салом Шаҳло. Созмони гузоришгарони бидуни марз дар изҳороти ахираш дар робита ба сайтбандиҳо дар Тоҷикистон гуфт мақомот ба ҳама гуна мушкилот аз роҳи маҳдуд кардани интернет ва бастани вебсайтҳо ҷавоб медиҳанд. Ин ҳолат ба навиштаи гузоришгарони бидуни марз ҳуқуқи шаҳрвандони Тоҷикистонро барои дастрасӣ ба иттилоъ маҳдуд мекунад. гузоришгарони бидуни марз маъракаҳои сайтбандии Тоҷикистонро ба амалкарди давлати Чин монанд карданд. дастрасӣ ба баъзе аз расонаҳои интернетии мустақил, шабакаҳои иҷтимоӣ, паёмрасонҳо ва барномаҳои интернетии филтршикан аз 6 ноябр боз дар Тоҷикистон маҳдуд аст. дар миёни онҳо вебсайти хабаргузорӣ Азия Плюс, Facebook, YouTube, шабакаҳои иҷтимоии русии ВКонтакте ва паёмрасонҳои телефонӣ мисли WhatsApp ва Telegram ном бурда мешаванд. бисёре аз корбарон гузориш доданд ки барномаҳои маъруфи садшикан ва ё VPN-ҳо низ дастнорас шудаанд. мақомоти тоҷик то ин вақт маҳдудияти дастрасӣ ба сомона ва шабакаҳои иҷтимоиро бештар ба мушкили фаннӣ рабт медиҳанд. аммо ишораҳое ҳам аз сӯи мақомот садо доданд ки ин кор баъзан барои таъмини амният зарур аст. Абдулло, сензураи интернет дар Тоҷикистон то куҷо ба кори хабарнигорон халал эҷод мекунад? Хуб, агар дур наравем, масалан аз таҷрибаи худат бигӯ ки то куҷо ба фаъолиятат таъсир дорад? тангтар шудани ба истилоҳ ҳалқаи сензура Шаҳло на танҳо дар интернет балки берун аз он ҳам мушоҳида мешавад. ҳарчанд масдудкунии сомонаҳо низ ба кори хабарнигорон бетаъсир нест, хонандагонро аз мутолиаи хабару гузоришҳо маҳрум мекунад. аммо мушкиле ки ҳар рӯз хабарнигорон бо он рӯбарӯ ҳастанд, ин то рафт маҳдуд шудани дастрасӣ ба иттилоъ аст. қонуни матбуот дар Тоҷикистон мақомотро муваззаф мекунад ки дар давоми 3 рӯз ба суолҳои хабарнигор посух бидиҳанд. аммо ин банди қонун зуд поймол мешавад. мақомот ҳангоми муроҷиати хабарнигор барои гирифтани иттилоъ чандин садди бюрократӣ месозанд. аз ҷумла мактуби расмӣ бо муҳру санад талаб мекунанд ки гоҳо сареияти иттилоъро аз байн мебарад, чун умри хабар тавре худат ҳам медонӣ хеле кӯтоҳ аст ва агар сари вақт пахш нашавад баъди чанд соат ё рӯз он дигар аҳамият надорад. Хуб, ташаккур Абдулло барои суҳбат ва дар тақвияти гуфтаҳои худат. Зимнан Тоҷикистон имсол дар шохиси озодии матбуот аз миёни 180 кишвар дар мақоми 149 қарор гирифтааст.